هذا النور شفاء صدور. имрӯзҳо зино ва зинокорҳо то ба дараҷае дар ҷомеаи мо афзуда аст, ки ҳатто занҳои шавҳардор бо зино мекунанд, мардҳои зандор фарзандор зино мекунанд. охир ҳукми зино кардан зинокор медонед дар ислом чӣ ҳаст? охир наход ки марде ки зан дорад боз зино кунад, ё зане ки шавҳар дорад боз даст ба зино занад. чаро ки имрӯз ҷавонони мо ҳама ҳангоми сафар ба хориҷ аниқтараш ба русия сафар мекунанд, аз фурсат истифода бурда даст ба зино мезананд. охир ҳар шахсе ки аввалин маротиб бо зани ҳалолии худ ҳамхоба мешавад, худованд барои ӯ беҳтарин фарзандон, беҳтарин зан, беҳтарин зиндагиро ато мекунад. оё пеш аз зино кардан фикр мекунед ки ҳамон зан ё хоҳари шумо бошад ё модари шумо бошад? чӣ ҳиссиёте дар баданатон пайдо мешавад? пас чаро боз даст ба зино мезанед? имрӯза шумо зан ё духтари касеро даст ба зино мезанед, пас аз хотир набароред ки фардо духтар ё зан ё модари шуморо зино мекунанд. дар ҳаққи ҳамаи зинокорҳо якҷоя дуо мекунем ки худованд онҳоро ҳидоят кунад ва ба роҳи рост бибарад. омин. дӯстон, ин видеоро нашр кунед, шояд ба сабаби нашри шумо дар дили касе таъсир кунад, дар савоб шарик шавед. зеро пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мефармояд: як сухани хубро ба мардум расонидан садақаи ҷория аст.